барои чӣ ҳозир варзиши пурра қатъ кардед? Ростига намуди варзиши ман ин то халат бардоштан аст. Намуди бокс аст. Асосан ман аз хурдсолӣ ин варзишро интихоб кардам. Тӯли 12 сол дар бокси касбӣ будам. Барои ҳамин хубаш буд ки аз варзиш дур шидам, бо тарбия ба шогирд овардам. ҳоло шогирдон доред? Бале, шогирдони ман тавонистанд дар чемпионати Осиё ҷоизадор шаванд, дар чемпионатҳои ҷаҳон ҷои панҷум гиранд ва худо кунад ки солҳои наздик боз мавзуна чориваро дида метавонам. яъне мавзуна чориваи нав? Бале. вале худ дигар танҳо мураббӣ мешавед? Бале, ман имрӯз ки ҳам мураббӣ ҳастам ва ҳам мудири шуъбаи варзиш омодагӣ ба бозиҳои олимпӣ дар Кумитаи миллии олимпӣ кор мекунам. ва лутфан мегуфтед ки шумо дар солҳои истиқлолият ба мушарраф шудед ки як медали бозиҳои олимпиро бигиред. дар замони шӯравӣ медонам Зебунисо Рустамова қаҳрамони бозиҳои олимпӣ буданд. фикр мекунед дар гузашта осонтар буд ё ҳоло? Рости гап, ман бовар дорам ҳамаи чӣ ба худаш мушкили худашро дошт. Дар пештара ман худам ёш ҳастам, намедонам, валекин бовар дорам ки солҳои шӯравӣ аз ҷиҳати ҳама чиз пешравӣ дигар буд, валекин мушкиле дар он буд ки беҳтаринро интихоб кунанд ва дар ин ман фикр мекунам дар солҳои истиқлолият ба мо бисёр имконият дод ки мо тавонем дар дохили Тоҷикистон чемпионо шавем. Берун аз Тоҷикистон ҳар як шахсе ки чемпиони Тоҷикистон мешавад, номзад ба устоди варзиш мегирад, ин кас метавонад озодона дар ҳамон бисёзиҳо берун аз Тоҷикистон иштирок кунад. яъне сабуктар шуд? Сабуктар, ба фикри ман сабуктар аст. Ин ба фикри шахсии ман аст. ва чун дар остонаи ҷашни байналмилалии рӯзи модар қарор дорем ки аз он боз ба унвони 8 март ном мебарам, фикр мекунед ҷойгоҳи зан дар Тоҷикистон пурра таъмин шудааст, боло меравад ё не? Мо агар солҳои қафо назар кинем, ба чӣ рӯзҳо модарҳои мо буданд. имрӯз имконият ин истиқлолият муҳтарам ҷаноби олӣ ба мо занҳо имконият дод ки он обои чашмро аз мо дур кунад, дар лабои ҳар як зани мо ханда бай кунад. барои ҳамин хел гуфта мо наметавонем ки аз солҳои пештара ва то ин сол мо чӣ бурбориҳо ва натиҷаҳо дорем. барои ҳамин боз имконият аст ки табрик ба ҳар як модар кунад, ҳар як зан, ҳар як духтар. имрӯз на танҳо рӯзи 8, ман барои ҳар як модар ҳар рӯзро табрик мекунам. худованд кунад ки ба мисли мо боз фарзандои касо ҳамихел номдор шаванд, байрақбардор бошанд ва номи падару модари худро, номи оилаи худро боло кунанд. ва аз назари шумо дар насли ҳозираи боноҳои тоҷик чӣ камбудӣ аст ки онҳо наметавонанд боз ба пешрафтҳои бештар ноил шаванд? пеш аз ҳама ин сайтҳои интернетӣ аст ки вақти моро зиёдтар мегирад. якумаш дуюмаш, бисёр ҷавонои мо нақша надоранд, ният надоранд, як чизро қулларо интихоб намекунанд, то ба охир он нияти худшро қулларо то ба охир намебурад. ин он шахсиятҳое ҳастанд ки дар пеши худ мақсад нагузоштанд, ки будани худро надонистанд ки барои ҳамин ба мисли Дилшод Назаров, Расул Боқиев, ин касо ва донишмандое ҳастанд ки ҷавононе аст беҳтарин аст, бояд бисёртар вохӯрӣ бо ҷавонон гузаронанд. битавонам гуфта ки ҳар як шахсият аз синни ёшиаш боз ҳар як чизро нишон диҳад. барои ҳамин ман ки худам 19 сола будам, ман тавонистам дар бокси ҷаҳонӣ дуюмин духтари дунё бошам. ва як саволи дигар, оё дар канори фаъолият дар Кумитаи олимпӣ шумо намехоҳед боз ба сиёсат ҳам қадам оваред? ман худам вакили халқи шаҳри Душанбе мебошам. намехоҳед мартабаи боз баландтар? дар синни соли 24 солагӣ ман бисёр чизро дидам ва худо кунад ки агар умрамон дароз бошад ва бори дорам ба бисёр чизо метавонам. дар 8 март маъмулан шавҳаратон ба шумо чӣ тӯҳфа мекунад? худо кунад пага шавад ва агар занг занед мегӯям чӣ вале соли мекунад. гузашта чӣ? соли гузашта аз ҳамада хубтарин он аст ки вақти аз кор мебиёем ба хандаи ширин шавҳарат пешвоз мегирад. ба ман он чизе ки дунё офаридиш ишқи дунёро барои мо метиҳад, ман ин чизро нигоҳ намекунам.
муҳим ин дар бари ман буд, дар рӯзҳои қинии ман бошад ва он марди бошад ки ба гапи мардум накунад ва оилаи худро дӯст дорад.